духтарои азиз, имрӯз творожная запеканка омода мекунем. Инҷо 1 кило творог. Ман ҳамаи чиза двойной порсия мекунам. Шумо агар оилатон майда бошад, камтар тайёр мекунед ингредиентоя. Барои мо тухм лозим аст. 4 дона тухм мекунам. Аслан 2 дона лозим. Тухма пешакӣ мешиканем, то ки ба дохили ин қучоқҳои тухм. тамошобинони гиромӣ, дӯстони азиз, инҷо мехостам канали Идимоҳ Маҳмедоваро барои шумо муаррифӣ кунам. Идимоҳ айни замон дар командаи ман бо ман ҳамкорӣ карда истодаанд, яъне дар ширкати Атомӣ номнавис шуданд. Онҳое ки бо мо ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед ё ки ба ватсапи Идимоҳ нависед. Якҷоя кор ва фаъолият мекунем. мумкин бонувони азиз суол медиҳед ки барои чӣ бонувони зиёд аз дигар ширкатҳо ба ширкати Атомӣ таваҷҷӯҳ карда истодаанд? Барои он ки дар ҳақиқат шартҳои беҳтарин дорад. Якум, балҳои шахсиятон намесӯзад, баръакс ҷамъ мешавад. Дуюмин, ин хариди ҳармоҳана дорад. Ба ҳамин хотир онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, марҳамат ба ширкати бонуфузи Атомӣ, ба командаи мо, духтарои азиз, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Растопить нужно и потом добавить. Об мекунем. Гарми ҷӯш намекунем. Камтарак об шавад, тамом. Илова мекунем. Пусть растапливается. Пока мы будем заниматься этим. Инҷа манка илова мекунем, духтаро. Маннаи крупа. То об шудани равған маннаи крупа бояд варам кунад. Ина ман вилка кати алараш мекунам. камтараки дигар илова мекунем. ана духтаро, консистенцияи манка кати кефир, духтаро. Инҷа кефир где-то 300 было, да? Нет, тут так 500. Ним литр кефир буд, духтаро. Қатиқ буд. Ҷурғот буд. Ана тоҷикӣ карда гӯем. Ҷурғот буд. Ана ҳамин хел меистад. Камтарак варам мекунад. Акнун шакар илова мекунем. Шакар илова мекунем. Шакари он қадар бисёр дар кор не, барои он ки фарзандо ҳам варени илова мекунанд, баъди тайёр шудан ҳам сгущённое молоко илова мекунанд, шоколадная паста илова мекунанд. Хулоса шакара он қадар бисёр намекунем. ана инҷа равғани мо об шуд. равған метавонед шумо равғани ихел зард надошта бошед ё ки сливочный илова кунед. равғани растанӣ ҳам мешавад, маргарин ҳам мешавад. Лопаточку силиконовую. Дай Маша лопаточку силиконовую. Это возьми. инҷо мебинед духтаро, агар манка кам бошад бо камтарак дигар илова мекунед, то ки қабатҳояш хом намонад. акнун ҳамаша якҷоя мекунем. ана духтаро, дидед консистенцияи запеканкая? ана мехел мешавад.
духтаро инҷа нони кадугӣ омода карда истодам. тарзи хамира шӯриданашам ҳам видео кардагӣ ҳастам. Видеоҳои пештараи мана бинед. Дар ҳамонҷо ҳамаш ҳаст. Каду, намак, равған илова мекунем. Баъд орди кукурузный, орди гречневый илова карда. Ин нони полезный, нони фоидаовар. имрӯз духтаро рӯзи дароз пухтупаз буд. Настенька салат омода кард, свекольный салат. инҷа помидор ҳозир 2 ящик помидор переборка мекунем. маша бошад, чеснок тоза карда истодааст барои помидор. имрӯз ҳама занят духтаро, ҳама банд. ана духтарои азиз, монанди суфле мешавад. дидед? حولی پدر بوی مادر میکنم، یاد خواهر هم برادر میکنم. یادم آمد لحظه های کودکی، دو تازو لحظه های بچگی. یادم آمد لحظه های کودکی، دو تازو لحظه های بچگی. شیر می جوشید و مادر هر سحر، میوه های شیرین باغی پدر. اینجا دخترها در خانه پدر و مادر ремонт قریب تمام شد. Настенька اینجا обед карда истодааст. Шашлик пухта истодааст. Шӯрбоям кардагӣ будем. Насти шӯрбо хӯрда истодааст. Инҷа фарзандо дивана овардем. Стола овардагӣ. Бояд имрӯз сабират кунад. Духтаро ана боз хамири универсальный ҳама вақт аз анами хамир мешӯрам. Беҳад хамири сабукак мешавад. Ина бинед. ҳам барои булочка мешавад, ҳам барои питса, барои сосиска в тесте, ҳама тарафа. ҳозир боз сосиска тести фарзандо талаб кардан. Тайёр мекунам ман. اینجا حوالیه уборка кардем барои тирамоҳ, барои зимистон тайёрӣ. ан ҳамин гулҳое ки ба хотиратон бошад, як ҳафта пеш аз ярмарка гирифтагӣ будам. шинондем, гулҳо гирифтам, уже вай шуд.
аз шукуфтан намонд, баргҳояш камтар зард шуд, лекин уже соли оянда бисёр мешавад. Ҳамин кружка аз балонсохтагӣ кружка пур бояд шавад, бояд ба пуррагӣ пур шавад. гулҳо ҳамин хел монанди чӣ хел гӯям, бояд уже тобистони оянда ҳамин хел пур шавад ҳамин даруни кружка. Инҷа тюльпан доштем, инҷа гладиолус, ин боз гули дуюм, инам уже тобистони оянда бисёртар мешавад. Инҷа турецкий гвоздика, инам аз ҳамин ярмарка гирифтам, инам ҳамин хел аз ярмарка гирифтам, инашам аз ярмарка. Ана инҷа бошад духтаро, дуто гули пион шинондем. Гули ҳамин хел сурх мешавад. Мо розовый доштем ва 2 дона аз ҳамсоя сурхашам гирифтам. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаамон ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад.